Аз хоксорӣ мешавад. Раҳматулло Шоҳимардонов, нависандаи тоҷикзабони вилояти Сурхондарёи Ӯзбекистон, ахиран китоберо ба нашр расонд, ки чандин даҳсола орзуяшро мекард. Вале ба сабаби муносибати дуруст ба қавмияту миллат дар замони Ислом Каримов, президенти пешини Ӯзбекистон, ин кор сахту гарон буд. Муаллифи ин китоб мегӯяд, мақсад аз нашри он шинохти мардуми минтақа аз таърихи ниёгони худ ва баланд бардоштани ҳуввияту хештаншиносии онҳост. Рости гап, аз ин 20-25 сол пеш як нав тазйиқҳо вуҷуд дошт ва дар натиҷаи ҳамин тазйиқҳо якчанд мактабҳо ба забони дигар, таълим ба забони дигар гузашта рафт. Лекин хушбахтона, зери манами сиёсати хирадмандонаи муҳтарам президенти мо, сарвари мо Шавкат Мирзиёев, имрӯз дар Бойсун чандин мактабҳои тоҷикӣ боз дари худро кушоданд ва имрӯз фарзандони тоҷик ба забони модарӣ, ба забони асили модарии хеш таълим гирифта истанд. Дар ноҳияи Бойсуни Ӯзбекистон чандин ҳазор тоҷикони бумӣ зиндагӣ мекунанд ва асосан дар ду деҳа, Бибиширин ва Ширинобод, ҷойгир шудаанд. Баъди ба сари қудрат омадани Шавкат Мирзиёев, ки мардуми ин ҷо мегӯянд, муносибат бо онҳо хубтар шуд ва ҳатто 3 сол пеш маркази фарҳангии тоҷиконро боз карданд. Дар Бойсун асосан ду миллат, ду халқ, ӯзбекон ва тоҷикон зиндагӣ мекунанд. Агар миқдори умумии онҳоро ба ҳисоб гирем, қариб ки баробар, қариб ки баробар. Дар барои рушди равнақи забони модарӣ, забони тоҷикӣ, бисёр имкониятҳо фароҳам оварда шудааст. Дар мактабҳо синфҳои тоҷикӣ амал мекунанд. Як саҳифаи рӯзномаи Бойсун ба забони тоҷикӣ нашр мешавад, аз чоп мебарояд. Мо дар ҳамин муддати кӯтоҳ якчанд китобҳоро тақдимоташро гузарондем, якчанд китобҳо аз нашр баромаданд. Ҳоло дар ин минтақа бештар аз 10 мактаби тоҷикӣ ва дузабона вуҷуд дорад ва ҳамакнун фаъолони тоҷикзабони ин минтақа саъй доранд, боғчаҳои кӯдаконаро ҳам барои насли нав боз намоянд. Барои таълимоти наврасон дар мактабҳо нависандагон мувофиқ ба барномаи таълими халқи Ӯзбекистон китобҳои тоҷикиро омода карда истодаанд ва дар радифи он ба китобҳои таърихии тоҷикӣ низ аҳамият додаанд. Китоби «Деҳаи Бибиширин ва зодагони сарбаланди он» паспорти деҳаи Бибиширин аст. Ин ҳамин шиносномаи мо аст. Моя ба аҳли ҷаҳон, ба аҳли деҳаҳои дигар мешиносонад. Ин деҳа ба хотири мақбараи қадимтаринаш бо номи Бибиширин чунин ном гирифтааст ва дар маркази ноҳияи Бойсуни вилояти Сурхондарёи Ӯзбекистон ҷойгир шудааст. Ноҳияи Бойсун, ки ҳоло ба ҳудуди ҳамсоякишвари Тоҷикистон дохил аст, яке аз мавзеъҳои кӯҳистонии давлатҳои қадимаи Юнону Бохтар дониста мешавад ва тибқи навиштаи китоби «Тоҷикони» Бобоҷон Ғафуров, дар гузашта онро дарвозае дар марзи Тахористону Суғди бостон мегуфтаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бойсуни вилояти Сурхондарё.